26 июн дар шаҳри Душанбе аввалин конгресси Конфедератсияи Осиё ва Уқёнусия оид ба гӯштингирӣ доир гардид. Дар он намояндагони 28 давлати Осиё ширкат намуда, президенти фахрӣ, президент, ноибон ва дигар аъзоёни Конфедератсияи гӯштингирии Осиё ва Уқёнусияро интихоб карданд. Нахуст президенти Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон Лоиқ Бегиҷонзода ҳамаи меҳмононро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, иброз намуд, ки ташкили чемпионати Осиё оид ба гӯштингирӣ ин аввалин қадамҳо дар самти ҷаҳонишавии гӯштини суннатии тоҷикӣ буда, раванди рушду густариши он зери таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои ҳамешагии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. Сипас Конгресс ба кори худ шурӯъ карда, тибқи овоздиҳӣ номзадҳо ба вазифаҳои болозикр интихоб карда шуданд. Ҳамин тариқ раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, президенти фахрии Конфедератсияи гӯштингирии Осиё ва Уқёнусия интихоб карда шуд. Исфандиёр Хоҷаев аз Тоҷикистон, президенти Конфедератсияи гӯштингирии Осиё ва Уқёнусия интихоб шуда, Амир Сиддиқӣ аз Эрон, муовини аввали президент интихоб шуд. Ҳамид Фармон аз Кувайт ва Ҳеёнг Сикбае аз Кореяи Ҷанубӣ ноибони президент интихоб гардиданд. Инчунин бо овоздиҳии якдилона дигар аъзоёни конфедератсия интихоб карда шуданд. Миннатдории худро ба мизбонон ва меҳмонон ва интихобкунандагон мерасонем. Дар оянда ният дорем гӯштини миллии тоҷикӣ ки ватани аслии он Тоҷикистони азизи мо аст, боз ҳам дар арсаи байналмилалӣ хубтару беҳтар муаррифӣ намоем. Дар оянда нақша дорем, ки чемпионатҳои Осиё оид ба наврасон, ҷавонон, калонсолон ва занон баргузорӣ намоем. Курсҳои омӯзишӣ барои қоидаҳои гӯштингирӣ баргузор намоем ва яктакҳои гӯштингирӣ, либосҳои варзишӣ, гилемҳои гӯштингирӣ ва китобҳои қоидаҳои гӯштингирӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ба федератсия тақдим намоем. Сипас аъзоёни кумитаи тадорукоти чемпионати Осиё оид ба гӯштингирӣ бобати корҳои анҷомдода ва корҳои ташкилӣ ба аъзоёни конгресс маълумот доданд. Аз ҷумла гуфта шуд, ки дар мусобиқа 28 даста бо шумули 96 варзишгар ҳунарнамоӣ мекунад. Рақобатҳо дар 5 категория миёни мардон ва 1 категория миёни бонувон баргузор мегарданд. ғолиби зинаи якум бо $5000, барандаи мақоми дуюм бо $3000 ва барандаи зинаҳои сеюм бо $1500 мукофотонида мешаванд. оғози рақобатҳои мусобиқот 27 июн соати 10 ба нақша гирифта шудааст.